салому алайкум дӯстони гиромӣ, боз як манзили истиқоматии фурӯшӣ арзон дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи Раҳимзода. Бародарон ёкнед, ҷида гардиши Фирдавсӣ мешавад, рост мерем мактаби 53 бозори марказӣ ва запчаст бозор. Дар ин тараф бошад коприки қитъаи рақами 6, рост мерем заводи хишти Ҳоҷи Ҷаббор. Бародаро, гардиши хона имрӯза аз ҳамин роҳ то хона 700 метр роҳ аст. 700 метр. Кам тарак буфуратон поёнтар мерем, боз мактаб аст. Масъалаи кӯдаконро мактаб бурданашон мушкилӣ намешавад. Шурӯъ мекунем ва дохили хона имрӯза мешавем. Марҳамат дӯстони гиромӣ, роҳи омадаи мо хона имрӯза ҳамин аст. Мана ду ошёнага бо хишти пухта сохтагиам. Масоат ҳудуди 7 сотиқ аст. Гирди хона пурра маҳкам кардагӣ. Як дарвоза мечаспонеду халос. ҳозир пеши ҳавлиро нишонтон метам ва баъдан ин пушти хонаро ден чанд макони холӣ дора бародаро. Ин пушти хонае. Ҳозир пеши хонаро нишонтон метам ва баъдан дохили хона мешам. Бародаро, ҳавлӣ аст. Мана ҳавлиро хитон бибинед. Ду ошёнага, ошёна якум, дуюм бо подвал дорад. 30 квадрат зиёдтара қариб подвал дорад. Ана дохили хонаҳо мешем. Дохили хонаҳо шудем. Мана беҳад проектшон хуб, бо хишти пухта сохтаган, сесмапӯй аст рехтаган. Озод метавона касе бихара буфураш нам хеле хишта снимат мекунад, нақшаша дигар кардан метавона. Пол гирифтагӣ бо иҷа такхона пол гирифтагӣ, дуюм ошёнам пол гирифтагӣ. Хуб шурӯъ кардем. Як хона, ду хона, се хона. Дар инҷа бошад ҳоҷатхона ва ҳаммум аст. Дар ин тарафаш ошхона аст. Инҷа нардбон, яъне летсинса мешавад бародаро. Баромад ба ошёнаи дуюм мешавад. Нархи хона гарени арзона нишонтон медам, тамошо кунед. Гарени бад арзона, яъне баландии бетон худаш 2 метр рехтагӣ бародаро. Инаш ҳаст хонаи якуми мо. Хонаи якумиш калонаки хишрӯе бародаро. Инаш ҳаст хонаи дуюми мо. Ина бародаро дидесен хитон. Хонаи дуюми мо аст. Ва мо кам тарак меоем ака дӯстони гиромӣ охир. Нигоҳ кунед. Инаш мешавад сеюм хона. бовар кунед, ин хона ҳама дами касе ки мехара насибиш куна, хонаки хубе. Ва инаш бошад бародаро, ҳаммум ҳоҷатхона меяд дар инҷа. Дар ин боиса тиреза кардаган. Хуб. Инами проект мехоҳед, се хонага дар дуюм ошёна месозед, ё ин ки ду хонага месозед. Хитонда хеле ки маъқул бошад. Ман ҳозир инами территорияро нишонтон метавам, халос баъдан мебарам. Ин инҷада чӣ меяд бародарои ман? Ошхона меяд, тиреза дорад, без проблема, масалан тиреза дорад. Нархи хонаи ана ҳамин рӯзаи мо. Бовар кунед, баъзеҳо вақте ки мо маслиҳат кардем гуфтанд 280 мон, 270 мон намондем. 245 000 сомонӣ бародаро. 245 000 сомонӣ харидори аниқ бо пули нақд. Бияд бародаро, ягон сумша арзон мекунем. Харидори аниқ бо пули нақд. Мошин қабул намекунем бародарҷоно. Пули нақд қатӣ мефурӯшем. 245 000 сомонӣ. Меҳнати заҳмати зиёд рафтага, лекин мо инами нархда мефурӯшемш. Саломат бошед.